ربی بختو این ما این رسیوم کردم ما نشون دیم ما ندیدی کلچه را چه مشکنم نمشکنه حقوقی را. ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. имрӯз як ду хабарҳои муҳимро ба шумо мерасонам. ҳатман наворо то охир тамошо кунед ва аз навигариҳо огоҳ бошед. наворе ки аз спецприёмник мо пешниҳоди шумо карда будем, ростигап бародарон хело комментарияҳои хуб навиштанд ки мехоҳам дар ин навор ба ҳамаатон ташаккур бигӯям. дӯстони азиз, худованд шуморо низ нигаҳбон бошад. хуб дӯстони азиз, обуна шавед, лайк гузоред ва ман бошам мисли ҳамеша ба шумо як тавсияи хуб медиҳаму мегузарем ба қисми хабарҳои муҳим. бачаҳое ки ҳуҷҷатҳояшон нодуруст буд ва метарсиданд ки аз хона берун бароянд, ҳоло бошад ҳамаи ҳуҷҷатҳояшон 100% дуруст аст ва онҳо ба ман занг зада миннатдории худро баён карданд. ширкати таксиҳои Муҳиддин кӯшиш карданд ва ҳамарӯза кӯшиш мекунанд ки ҳамин бачаҳоро соқу саломат ба сарҳад бурда гардонида биёранд. ҳар касе ки сарҳадро беташвиш гузаштан мехоҳад, ман шуморо тавсия медиҳам ки ба ҳамин рақамҳои дар экран буда занг занед ва худо хоҳад соқу саломат шуморо бурда ба сарҳад гардонида мебиёранд. дар Москав аз автобусҳо турникетҳоро гирифтанд ки даромадан осон шавад ва ин корро баъзе аз муҳоҷирон хаёл карданд ки автобусҳо бепул шудааст ё пулакӣ буданашро ҳам донанд. дигар даромадан бепул осон шуд, гӯён ҳамин тавр даромада рафтан мегирифтанд. ҳамин гуна чанд рӯз аст ки ин кор идома дорад ва многофунксиональный мигратсионный центр Москвы аз ҳамаи муҳоҷирон хоҳиш кардааст ки ҳангоми даромадан ҳатман тариқи карта пули хизматрасониро бидиҳанд. дар сурати насупурдани пули хизматрасонӣ агар контролёр омада тафтиш кунад, он гоҳ шуморо ҷарима мекунанд ки ин гуна ҷаримаҳо дуюм бор такрор шавад, муҳоҷирро аз Русия берун карда запрет въезд мемонанд. читари шумо ҳам дидаед додаед, ман ҳамин ММЦ Москвы муроҷиат кардааст ба мардум бо ҳамин расм дар сайташон гузошта шудааст. инҷо навишта шудааст ки неоплаченный проезд в общественном транспорте является административным правонарушением. яъне ки шумо вақте ки пули амин проездро наметиҳед, ин административни правонарушение мебошад ва агар ҳамин гуна административни правонарушение дуюм бор такрор шавад, шуморо запрет на въезд интизор аст. хуб дӯстони азиз, тавсия медиҳам ки барои 55 рубл шуда як балои калонро ба сари худ набиёред. агар ҳар вақт ки шумо автобус истифода мекунед, ҳарчанд ки дар он ҷо дигар турникет нест, зари раҳи шуморо ҳеҷ чиз намегирад, шумо озод даромада метавонед, вале ба ҳар ҳол хуб мешавад агар шумо пулро бидиҳед, чунки мабодо контролёр агар омада тафтиш кунад ва бинад ки шумо пул носупорида нишастаед, шуморо ҷарима мекунанд. дар ин ҳолат агар ҳамин кор дуюм бор такрор шавад, шуморо аз Русия хориҷ мекунанд. хуб дӯстони азиз, мегузарем ба дигар мавзӯъ. пулиси вилояти Тюмени Русия аз боздошти як автобус бо 57 муҳоҷири корӣ аз Тоҷикистон хабар дод. ин муҳоҷирон замоне дастгир шуданд ки бо анҷоми мавсими мардикорӣ аз Русия ба ватан бармегаштанд. пулис бар зидди 49 шаҳрванди Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дод. 5 нафари онҳоро аз Русия бидуни ҳаққи бозгашт берун мекунад, яъне запрет въезд мемонад. пулис мегӯяд дар ҷараёни таҳқиқи асноди мусофирони автобус, яъне дар ҷараёни тафтиш кардани шиносномаҳояшон, маълум шуд ки 35 нафари онҳо қонунҳои муҳоҷирати Русияро вайрон карда, ҳаққи будубош дар қаламрави вилояти Тюменро надоштанд. шаҳру вилояти Тюмен яке аз маконҳои машҳури кору зиндагӣ барои муҳоҷирони тоҷик ба шумор меравад. дар мавсими тирамоҳ ки ҳавои Тюмен хунук мешавад, бисёре аз муҳоҷирони тоҷик ба ватан бармегарданд. азбаски дар ин шабу рӯзи бозгашти муҳоҷирон нархи чиптаи ҳавопаймо байни Русияву Тоҷикистон ба осмон расидааст, бисёри муҳоҷирон маҷбуранд ки роҳи арзонтар, вале хатараш бештари заминиро барои бозгашт ба Тоҷикистон интихоб бикунанд. вале мутаассифона ба тариқи автобусҳо ба Тоҷикистон рафтан, ин ки аз он тараф омадан хело як душвор аст, чунки он автобусҳое ки истифода мешаванд ҷавобгӯи ягон талаботҳо нестанд ва ҳамчунин як мушкили дигараш ин аст ки тафтишҳои пайдарпайи пулис ки ҳар кадомаш мехоҳанд пеш аз бозгашт як бори дигар киссаҳои мардикорони бечораро битаконанд, ин мебошад.
аз ҳамин хотир тавсия намедиҳам ман муҳоҷиронро ки аз он тараф аз тоҷикистон ба русия тариқи автобусҳо биёянд ё ки аз ин тараф бираванд. اینا اول کیسه پول نمونده ای بچه چخه و افطوبزه یا افطوبز شلقه دور قدیمه که با خدا دایمشنی گیرد میو اول این موجرات را بید муҳоҷирон аз тоҷикистон ба русия омода истодаанд ва як муҳоҷир дар дохили автобус аст ки аз зиёд азоб кашидан хело асабонӣ аст ва дашномҳое ки намекунад ба соҳибони ҳамин ширкат. ин наворо ҳатман дар охири видео мегузорам, ҳатман тамошо кунед дӯстони азиз. Российская газета хабар медиҳад ки дар яке аз нишастҳо тасмим гирифтанд ки шумораи коргарони сохтмонҳоро ва ронандагонро кам кунанд. ҳамин тавр ронандаҳо бояд 26% ташкил бидиҳанд ва сохтмончиҳо дар сохтмонҳо бошад аз 80% зиёд набошанд. Ба гуфтаи витсе-премьер Татьяна Галиковой, дар сохтмонҳои Русия 6 миллион муҳоҷир кор мекунанд ки пас аз баромадани ин қарор ҷойи холӣ кардашударо русҳо бояд пур кунанд. нагуфта намонам ки қарор танҳо дахл дорад ба онҳое ки бо патент кор мекунанд. он муҳоҷироне ки РВП ё вид на жительство доранд, ин қарор ба онҳо дахл надорад. Я рафти. ما طلب شو اینا خلقی موجیراتی و توجیکستان نگاه کنه اولا نگاه کنه نوخی ای را بینه نه ای روزی 24م رومدگی مینا ای روزیو قزاقستان داد ما را فریب کرده گو یک هفته دمون گفتی پل ندارم سالارکا ندارم پس ردنیکو ما دا پل نداریم ما اکسای خمون پل پرداختن سالارکاش ریخته بودم آورده بود اینا اول کیسه دا پول نمونده ای بچه چخه و افطوبز یا افطوبز شلقه دور قدیمه که با خدا دایمشنی گیرد میو اول این موجرات را بید دکی نشده تصریفنیکو همون افطوبز برواردیو این هم اینا همه شنگو و این هم جر زنات را مرم با بلوش دم کرایه کرده گیتا تصریفنیکو بعد همون سپانسره که همه را برورد نموز داری زن داری این قدر آدم فکر نمیکنی هم با زنات واسیده میکنم نموی تصریفنیکو میروش دلیل وای نایی مطلوبا او دیگریش چی بود؟ زند مستوبا مطربا خبا مرنه ویزیت کو تونایی خبای میکنه اینا ویزیت کو تون روتون سیاه اینو را میکنه برای روشن نشانته اینا سلامتش باشه تک ای را بی بختو اینا ما این را سیوم کردم ما نشان دیم تو ندیدی کلچه را چه مشکنم نمشکنم حقوقی را ما طلبی وعدتیم بیا با خدا کدام اتباع میکنن به اساسی باش 20 58 در دهان автобус аби ин автобус аби мотор часпидаги мотора бинем часпидаги саги сироғ намекуна саги сироғ мо намекуна ой сагалкар аби чӣ кидеса мотора бинем мотора мешам мотора бинем 3 рӯза 500 километр пиёда меомем халата мерасем ба шаҳри хуҷанд ташриф биришта ба шаҳри хуҷанд мегиранд ба автобуси хуб ба шароити замонавӣ шумо таъмин мешавед то хират расед мо бениҳоят норозигии худро баён мекунем ки инсоное ки баъди мо ба шаҳри хуҷанд ташриф меоранд ба ин гуна инсонҳо бовар накунанд ташриф наёранд ҳаргиз ба раҳ сафар накунанд автобусе ки мо шидагием ин автобус давраи союза ин автобус
хизмати худро ба итмом расондагия ин шароити моро ба Москва бурдан надорад. همه قدر بچه رو معتبر خواهش بکنم که دیونباره این گونه مردم رو در حالت نگور قرار ندهد، مردم رو عذاب ندهد، چون که مردم خودش مسافر است برای تأمین اوضاع مثال پدر و مادر زن فرزند میان وقتی در این گونه عذاب ها مبتلا میگردی هیچگاه فراموش نکنه که ملت خیانت کرده. دوستان عزیز این بود یک چند خبرهایی که پیشکش شما نمودیم. نو رو پدیلیت کنید تا یار دوستان ببینند، لایک گذاشتن و آبونه شدن رو فراموش نسازید. خیر دوستان عزیز، خداوند نگهبانتان باشد.